ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, мардуми сарбаланди тоҷикистон, ҳама каса хубен. Ирӯз 13 октябри соли 2024 шумо дар канали Саудо ТВ ҳастен. Масъалаи рӯбала гап намезанем умуман бачаҳко беҳад пастибадай. Короче ирӯз 13 октябр навор кардем 12 та хонаи фурӯшӣ, хонаҳои кредит, хонаҳои яъне ки квартираҳои фурӯшӣ, хонаҳои заминӣ. Баъре шумо тоқи тамошо кунед. چیزی که برای فروش реклама داشته باشین در واتساپ نویسین یا کی روی کنین صورتش همراه معلوماتش نواری بعد نه реклама کرده فروشته میگذاریم. ایروزا نوارده هست از فیض‌آباد خانه‌های فروشی و کوارتیر فروشی هستند، از شنبه خانه‌های زمینی و کوارتیر فروشی هستند، از شهر لیوکان سربند پیشینه خانه‌های فروشی هستند، از ناحیه وخش خانه فروشی هستند، از تریتوری دوشنبه از یکچند نقطه ها هست خانه‌های فروشی، از ریگر هست خانه فروشی، از کنیبودوم هست کوارتیر فروشی. خلاص توقی تماشا کنین. با خاطر پیشرفت کانال سعودو تیوی بچه‌کو همین نوارد لایک زن در کانال پادپیش کنین، اعلان سر بکنین. نفرانی که در روسیه کار فعالیت میکنین دوستان عزیز، کسانی که احتیاج به بلیت دانشجویی دارن، با برادرمون شهریار در واتساپ شون از نام کانال ما بدیل پر مراجعه کنین. کارشون آنلاین. حجتو با تمام روسیه کار میکنه، شهرهای روسیه کار میکنه. در بین 10 روز شما دا بلیتی دانشجویی تیارتون میکنن. شما یک صورت 3x4 از میان بالا روان میکنین خلاص. در بین 10 روز شما دا بلیتی دانشجویی تیار کرده روانتون میکنن. زنگ بزنین، حتی برادر شهریار مصلحت کنین دوستان. میگذاریم با اولین کوارتیر فروشی دوستان. کوارتیر فروشی روی کردن که در شهر دوشنبه در ناحیه شاه منصور، یکم اتاج دکمناتاش 61 کوادرات متر. انا همین کوارتیره با نرخ توجیکی یعنی که سومی توجیکی 510,000 سوم، با سومی انگلیسی 46,300 دلار، با سومی روسی 4,250,000 روپیه روسی است. با سودا میکنه. رقمای دستی اخیرش 3623، واتساپ شون 3683 زنگ زنین. 201 قطعی شهر دوشنبه ناحیه شاه منصور کوچه عینی 64 ب دومین نوسترویکا با سودا میشوه. ریمونت داره. داکیومنتوش 100% 510,000 سومانی. دو کمنات 61 کوادرات متر. بچه عزیز انا همین معلومات اویدی همی کوارتیره خودتون با رقمای دستی رقمای واتساپ ده اویدی کوارتیره با معلومات پرش زنگ داده بگیرین شن. میگذاریم با دیمین خانه فروشی. خانه فروشی است که در شهر قرغن‌تپه، شهر بختر، قرغانی پیشینه 6 ساتیخ مساحت 5 در خانه را نگاه کنید کدام سستانی قرار دارد. نرخش 350,000 سومانی. آب سویت هم داره. اینمی سستانی کردگیانشه. مقصد 5 در خانه همین خیلی حالت. رقمای دستی رقمای واتساپ هردش کار میکنه. زنگ زنین پریاموی پیشی بلنیسه قربالای شهر بختر ده قرار دارد. ریمونتش کروبکه های همی سستیانی نشد. مسئله داکیومنتو 100% با دلار 31,800 دلار با روبل 10,910,000 روبل روسی با سعودی خوبه میشوه. خداتون دوستان با اوید یمی خانه معلوماتی پر زنگ زنین. реклама акай нозима тамошо кунед бачако. دوستان عزیز، کسانی که خواهش با روان کردن از مسکو مسکوسکی اوبلاست دارین به شرکت اکای نازیم جان مراجعه کنین از نام کانال سعودو تیوی. بار برده می شود به سمت شهر دوشنبه، شهر نو، شهر توز، قبادیان، قرغان، کلوب، ایسار، ریگر، یوان، وحدت و دیگر سمت‌های تاجیکستان به زودی بار شما را برده می رسانند. به همین طرف‌ها کسانی که نیت بار روان کردن دارین اکای نازیم شرکتش برای شما خدمت میکند. مرا زنگ زده بارتون روان کنین. به زودی ان شاء الله برای شما را سخت سلامت برده میرسونه دوستان عزیز. السلام علیکم دوستان عزیز. کسانی که در مسکو کار و فعالیت میکنین احتیاج به استوهای استیاشکا پول دارین، نام اکای رستم در خدمت شما. زیاد از 6 ساله استاژ کاری دارن. 3-4 نفر میروان کارتون با سکیتکا تمام میکنن. تمامی محصولات تمامی تکنیکو از حساب خودشون. خلاص اینا کسانی که احتیاج به همین استو دارین اکای رستم در واتساپ شون نویسین از نام کانال یوتیوبی سعودو تیوی. خدا خواهد کارتون رفته با سکیتکا با صفت بلند تمام میکنه. زنگ زنید دوستان.
мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дукомнатный масоати 8 сутих ина ҳами хонача дар ноҳияи Вахш, деҳаи ҳаёти нав. мардуми сарбаланди Вахш тамошо кунед. рақамҳои WhatsApp 41 18 ахиришда метавонед занг бизанед, шланги обро нигоҳ кунед. дохили хона об дора. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Вахш, ҷамоати 20 солагӣ, деҳаи ҳаёти нав, таи бед. дар 8 сутих замин 2 дархона, 1 калидор, аловхона, баня, ҳоҷатхона дора. обу барқ таъмин астай, қариби мактабда қарор дорад. ремонтҳои хона чӣ хеле мебинем бад нестай. инами састяни мақсад нархш бачо 120 000 сомонияй муомила дора. бо занг бизанен, чахчах кунен, можед маъқул шава бигиренша. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ. тарафи ёвон мерам, деҳаи Гулистон. хонаи фурӯшӣ 3 комната, масоати 5 сутих, ноҳияи ёвон, деҳаи Гулистон, 165 000 сомонӣ нархи хона. забора бинем бачако тамошо кунед. сӯрошна фурӯхта мешавад. бо нархи 165 савдо мешавад. 3 дархона, душ дора. масоати ҳавлӣ 5 сутих масоат, свет об ҳаст, ҳуҷҷатҳо 100%. хоб мақсад инами састяни кардагиан 165 000 мегам, бо савдо мешава. деҳаи Гулистон, ҷамоати Даҳан, ноҳияи ёвон, деҳаи Гулистонда қарор дорад. инами ҷара мефурӯшанд, бо камбеш савдо дора. ҳудотон дӯстон занг бизанед. мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ. яккомнатни квартира, соколни этаж, 35 квадратни метр, ноҳияи Фирдавсидай, даруни Душанбеда, дар шаҳри Душанбе, 154 000 сомонӣ. ҳамиқа ки падвалай дӯстон, падвал, соколни этаж. дӯстони аз ҳами чӣ хеле ман ҳайронам да, ҳами рости дар Русия хеле падвалора намефурӯшанд. намедонам ака чӣ ба хелай нигоҳ кунед. соколниёрам хона ка савдо кестанд. хоб мақсад бачаҳо касе дар кӯраи занг занед, худотон бо маъқул боша бигиренша. аз мо як реклама кардан, аз шумо тамошо кардан. хулас поёни корвон доми 7 этажа мега. хона дар падвалш қарор дорад. мақсад соколни этаж, шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ. лайкҳоро бачаҳо бизанен, подписатсия кунен. чанд қа лайк бисёр боша, ҳамон қа наворо дароз мешавад. дастгирӣ бисёр шавад, меҳнат бисёр мешавад. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дукомната, масоати 1 сутих, 1 сутих масоат, ҳамиқаги Душанбедай, 460 000 сомон, ноҳияи Исмоили Сомонӣ, шаҳри Душанбе. WhatsApp-шон 71 00 занг бизанен, маслиҳат кунед, маъқул боша бигирен. срочна фурӯшӣ. мақсад хонаи назди ҳавлигӣ мешавад. 1 сутих замин дора. кӯчаи Қамарова будааст. Гулсанг, Фирӯз, иборат аз 2 ҳуҷра. масоҳати умумӣ зери сохтмон мега ҳамагӣ 1 сутих мебошад. дар пеши боғи Ирам қарор дорад. ноҳияи Исмоили Сомонӣ, шаҳри Душанбе, пеши боғи Ирамда қарор доштааст. кӯчаи Қамарова будааст. худотон бо дӯстон маслиҳат кунед, маъқул боша бигиренша. заминаи мошинаи хонаи квартира чизе бошад, дар WhatsApp мо роӣ кунед. дар аввал дар охир мондагем. ранги ҳамин хонао навор карда, яъне ки рекламада мегзарем. худо хоҳад. мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ. баъд бачаҳо чиза мегӯм тунам. касе дар замин дар кӯраи мисол заминхар ҳастен, дар WhatsApp мо муроҷиат кунед, эълонтон мекунем. мақсад мегӯем ки ҳамин бародарда замин дар кӯраи одамои заминдор бисёрай. медонем ки замин фурӯшӣ манай просто эълон мекунем. худотон маслиҳат кам мегиренша. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки 3 комната, масоати 2 сутих, шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур. аз гирду банаи Душанбе беҳад бисёр роӣ мекунанд. мақсад тамошобинам бисёр нохӣ. 495 000 сум нархаш. WhatsApp-шон 99 00 да занг бизанен, маслиҳат кунен, маъқул боша ҳозир занг зада бигиренша. шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, Назаршоев мега.
чанору да қарор доштааст. 2 сотих 3 хона варианти алишӣ бо квартира дар ҳами душанбе ҳай берунаи душанбе мақсад ба квартира алиш мешавад. Ҳамин қа варианта мақсад доштааст. Бачаҳо худатон боз занг занед, маслиҳат кунед. Мегзарем ба 8-мин хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ 6 комнатага 10 сотих забора бинен дам бигирен. Инами состоянии коробка 235,000 сомонӣ. шаҳри Леваканд, сарбанди пешина. Мега ки пеши шебензавода қарор дорад. рақамҳои ватсапшон 0908 занг занед. Проекта бинед чӣ хел фасон. И тараф хона байн дарвоза. воқеъ дар шаҳри Сарбанд лави дарё рӯбарӯи шебензавод аст. Мега масоҳати умумӣ 10 сотих замин. хоб 6 комната. хоб фундаменти временка бо рехтагии тайёрака мега ишам дохили ҳамида мешавад. 235,000 сум бо арзонаш мекунанд. масоҳат беҳад калон. хулас 2-3 оила озод зиндагӣ мекунанд. занг занед бачаҳо, пурсон бишен. мегзарем ба 9-мин квартира ва хонаҳои фурӯшӣ. хонаҳои фурӯшӣ ва квартираҳои фурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод ва дар Душанбе. тариқи кредитам метиҳанд, бе кредитам метиҳанд, ҳар хелай. вариантҳоро тамошо кунед бачаҳо, гӯш кунед. райони Файзобод тарафҳои Душанбедам ҳастай. вариантҳошон 1 ва 2 хонага дора. хонаҳо аз 2 то 6 этаж. квадрат аз 35 то 55 квадрат. нархҳо аз 149 то 199 ҳазор айдан зиёд аст. бо ватсапшон ахираш 1159 занг занед. метавонед бо кредитам бигирен. дӯстон азиз 50% пешпардохт мекунен. бо 50% гаша баъдан ҳар моҳа супордан мегирен. хеле вариантам дора. аз Душанбе, аз Файзобод. хулас ҳамин адресҳо ҳастанд. дӯстон азиз худатон бо аз номи канали Саудо ТВ занг занед. маслиҳат кунед маъқул боша ягонаша харидорӣ бикунед. просто бачаҳо бисёр хоҳиш кардем ки хонаҳои квартираҳои аренда мақсад кредитни навор кунем. ба ҳамин хотир ҳамин акақати кор кестем, рекламаш кестем. мегзарем ба 10-мин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ 2 комната квартира 3 этаж 46 квадратни метр дар 4 микрорайони шаҳри Турсунзода регари пешнада қарор дорад. 169,000 сум нархаш. инами состояние бача. инами қадар кардаганша можед хитон кунен, можед када бутан далши. рақамҳои ватсапда метавонен занг бизанен, маслиҳат кунен, маъқул боша бигиренша. 2 комнатный 3 этаж 46 квадратни метр 4 микрорайон қарор дорад. маълумоти бештар оиди ҳамин квартира ватсапшон 0688 ҳозир занг бизанен, маслиҳат кунен, маъқул боша бигиренша бачаҳо азиз. лайкора монен, подписатсияро фуромӯш накунен, навораи моро далш тамошо кунен. ҳар рӯза навор дорем пашти 10 та 12 та 14 15 та хона, квартира ва заминҳои фурӯшӣ навор мегирем, тамошо кунен. мегзарем ба 11-мин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар 2 этаж 36 квадратни метр 1 комнатни квартира бачаҳои азиз. тарафҳои Зафаробод, маорифи Зафаробод мега инами адрес да қарор дорад. ина ҳамин дом дӯстон азиз. занг занед, чахчах кунен. ин просто проекти ҳамин доме бачаҳои азиз. нигоҳ кунен гирдванаша. срочна хона дар назди автомойка дорои як ҳуҷра дар 2 мошина ҷойгир мебошад. касоне ки мехаред ватсап шонда муроҷиат кунед. шумо дар видеонавор ё ки суратоша мақсад роитон мекуна. занг бизанен, чахчахка бигирен. 139,000 сум меганша бо камбеш савдо дора. успед када бигирен дӯстон. 12-мин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастаи 2 комната масоҳати 7 сотих ноҳияи Файзобод 150,000 сум нарх. ова бинен ҷои обдор, ҷои соз дар ноҳияи Файзобод алишам мешава. дар Ваҳдат ё дар Душанбе мега хона боша ё квартира боша алиш мекунем. ин хел ба нарх хонамона 150 та мегем, бо арзониш мекунем. мақсад ҳастанд нафарое ки як ҷо мекуча, як ҷо мия.
ҳар хел ҳолат хати дар канали мо хонаҳо хариду фурӯш мешаванд. Дӯстон азиз, занг дорехтон. барои эълон муроҷиат кунед бачаҳо. кадомида замин дар курай, квартира дар курай, чизе дар курай, дар WhatsApp мо нависонед. мо шуморо эълон мекунем. одамои заминдор, хонадор, квартирадор занг мезананд бачаҳо азиз. ана ин номериҳо барои реклама кардан. ина замин, мошини, хона, квартира чизе бошад дар WhatsApp мон 99 97 рекламаga фурӯшам мегузорем. мақсад ба 12 дуна хона ирӯза навори мо тамом шид. ҳамиқа ёфтем. рости ҳамиқа ёфтем. ҳамиқа роимон кадан. дигар чизе набуд ки навортон бикунем. мақсад навори баъд на бо далши тамошо кунен. подписатсия кунен бачаҳо. ҳозир подписатсия кунен. ки навора то охир тамошо кард нависа ки ман то охир тамошо кардам. лайк камонен. хай.